Дараки мачо кардӣ да пеши иш қоили фарнадора барои ура ки ту исмоили ёки исмоили самон агар ки айта достон боша неки бовар ка ишқ нестай осон бовар ка вақте ки пешат мекунад ноза бовар ка мемари ту ба нигоҳи дилноза барое ки ишқи ӯ бародарҷон нестай осон агар ту исмоил небоши исмоили самон ишқ бовар ки дурuna мекуна ҳамаи ишқ бовар ки метавонад спокой накунад ғариб ишқ метавонад дурунта мекунад ито бар мебини ки дуруни алкоголда дори плавид ҳаёта миай додарум вақте мешай ошиқ пуштагии дар хона ҳама садай неки зиқи намедони чӣ бало зада и дилит менола бовар ки ҳайрон мешай ки чи и дилит девона ёди ӯ кардеста бе ягон гапа бе овозаш неки хиёле мекунӣ мемори барои нозаш ки ҷодаи мегӯй баланд карда овоза фарёд мекунӣ таги домаш ба номи дилноза неки и садои ту намерасад дар гӯш мумкин рӯзе мераса ки ӯ кадай фаромӯшу ховай да баришуш ба ту машини страдат ҳаёта мия бар мегӯй бана буду ёфтвай мама чӣ ба ошиқ шидаму чӣ ба ма дил додам чӣ ба барои хидма рӯзаи мушкил додам чӣ ба барои хидма дар додам рӯзои қина чӣ ба барои хидма сар додам рӯзи вазмина и ҳаёта иза ёбай вақте қафо як кас мехоҳӣ бурай то охир боши ҳам нафасаш неки рӯзе мешава братка ки мешан ҷудо бо дубора якҷо шидан то наметона худо имрӯза зирафи ту просто ӯ дар ёдтай тамом барои амиқа деиқа фарёдта мебарорӣ мехоҳӣ дод зада бугу дилноза мехоҳӣ бия дубора мехоҳӣ бокунад нозам қабулай гап нест хоб